Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводори канал. Имрӯз 27 сентябри 2023 имрӯза бошад, рубли русӣ баробар аст ба 114 сомонӣ. Дӯсто, имрӯз бари шумо молбозори Нуроншо, яъне ки молбозори якум участка, минтақаи якум участка, ноҳияи Мастчоҳ, вилояти Суғд. Дӯстони, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед, ҳатман дар канал обуна шуданро фаромӯш намекунед, дӯсто, чунки мебинам, дар бисёртар, тақрибан як 60 фоизи бинандаҳои канал бе подписка моро тамошо мекунанд. Инам бошад баҳри шумо аст, дӯсто. Ҳатман, агар канали мо ба шумо писанд бошад, ҳатман обуна шавед, дӯстон, инчунин лайкро мезанед, то ин ки навори мо пурбинанда бошад. Дӯстони азиз, мо рафтем, мебинем нарху наво имрӯз дар бозори Чоршанбе бозор, мебинем ки чӣ андоза бошад. Дӯстони азиз, ҳатман говҳои тоза дар ҳамин бозор аст. Ҳатман барои шумо як навор аз нарху навоҳои хӯроквориҳои гову молҳо. Ассалому алайкум, пири кор, тинҷед, хубед? Кунҷору чанд шуда, ҳоҷӣ? Кунҷолу чорам ҳай, панҷам ҳай, шашам. Аз чизаш фарқ мекунад хел нархҳо? Сифташ ҳам пештун мағзи чигит ва Мағзи чигит. Ҷав чанд сума? Ҷав 3,5 сом. Ҷаврӣ? Ҷаврӣ 3,5 сом. Дӯсто, ин буд барои шумо аз нарху навоҳои чорво дидан кардем. Чормағз чанд сума? 15 сомон аст килои чормағз, дӯсто. Орд бошад, 320 сомон шуд гаст, дӯсто. Қучқораи калони поидигӣ чанд шуда, қучқоро чанд ҳозир дурумда, намедонам. Қучқораи калон калон, яъне Дилшод Умидов. Ҳаждаҳни. Аз якум ҳамин сар мегирем, 18,5 касаем буқи калона. Доса, ин первоначальный савдо ай. О, 18,5 аст. Ина 17 кана мегӯям. Дакташ метиш боша сияши. Эшан бари биёба, о мегирима. 38. Инаш 15 200 савдо шуд. 15 200, иш 17 кас. Бача фармонқурол буд. Буқи фармонқурол. Дасти шумо наем. 16 200. Мана се Усмонакаи мешиносад, дигар бачаи Фармонқурғон кору саркардагӣ якум. Мерата. Сёнки ман хелас кунам, дастам. Тачи майда 12 000 барои нигоҳдорӣ, пастак 12 000. Ин дусад кам 12 000 савдо шуд. Ака Олим хуш, кудум нарх касаде? Чанд? 16 000 нарх касаде. 16 та шуд. 16. Чанд кард бошад? Бачари 11 200 кард. 11 200. Ино примерно ҳамаш 11, ҳамин андозаҳо 11, 10.5 ҳам хел савдош кард. Мани гови очи бача 8200 сомонӣ кардсан, бачаш он тараф анда нар 8200 сомонӣ. Ҳамин сет бухашара, як, ду, се, 24 000 таря надосад, 24 надосад. Сета ҳарсаш як қад. هر سه 24 ندوست. Якум участка эфир шуд будааст дар канали Молбозори Мастчоҳ. Ҳозир эфир шуда, касоне ки эфир тамошо мекунанд, нигоҳ кунед, дӯстон. Айдата бухара 15 ҳазори 30 000 каса, ҳамин ҳардушон 30 000 надосода. 8000 бачи майдара 8000. چی سال داملو چند کم هشت هشت. Чанд кам? چند کم هشت. Чандаш маълум не, қариби ҳашт будааст. О, чӣ бачи савдо. Мани бухои семента 14 ҳазорӣ бо савдо мешавад, мегӯ. Ва як чизе гуфта гузарам: касоне ки мехоҳанд ҳамин хел говора, говошон бордор кунанд, ҳамин хел зот, метавонед ба ҳамин рақам занг занед: 92 677 62 16. Қарор дорад дар ҷамоати Мастчоҳ, минтақаи якум участка, колхози Зарафшон. Хел бухои фасон фасон аст, метавонед усто говотонро бордор кунонед аз ҳамин хел говҳои сементалои элита. Кисе шиносад дигар, бахтовар аз Зарафшон мешавад. Ино хел сементало говҳои акаи Ҷаҳонгир дар навораи пешина ҳаст рақамҳои телефоншон. Ноҷин дуюм зояша дар шикамаша толи 65, намедонам чанд харида, бу хай савдаш мекунад. Он строени хушроя. Ҳамин гова 8000 савдо. Ин бичи шампун шуштига дақа лахас касада. Ҳама хел пира. 8.5 савдо шуд ина. Ин боя муносиб чанд шуда? 7.5 надосода, 7.5 надосод будям. Ана ғуноҷини яксола 2 моҳа будааст. Ана боқирафтагӣ нест, а гӯсола 9.5 ташкил задиан дар бозор. Мана пародаш семента, мана гибрид шудага. Ана гуфтам ку дину ам навор, касоне ки мехоҳед говотон ҳами сементал бордор кунед, ҳами хел гӯсолаи зотӣ мебиёд. Мана дидед, чӣ хел зотошо базем мешавад. Алка ино гибрид мешаванд, мулои фасон мешавад. 92 677 62 16 метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Ё инчунин говотон агар буқаталаб шавад, агар дар буқои сементал доред говотон, ҳам хел зотҳои базе меояд. Ани гови очабача семен ва чорнипёсу бачаш нара ман 14 то 14 нимора мана дӯстон. Бачаш нар, зоташ тоза. Панҷум зоя шираш чиқа? 8 то 10 литр шир дошта дӯстон. Халти синишам. Рақам телефон чанда? 992 11 20 дӯсто занг занед, харидорӣ кунед. Инҷо бо ҳам хел говаи тоза бо ёфт мешавад. Ани гови пеши бозор бешох ҳардуши 25 ҳазор савдо шуда дӯстон. 25 ҳазор. Чашм. Як моҳа боғуз буда дӯстон. Нигоҳ 4,5 ҳазор карас бозор қисир буда дӯстон. 4,5 ҳазора. 4,5 ҳазор. Гови қисир 9200. Ягон бор зоидагӣ нест, а? Оноҷин қисир буда дӯстон. 9200-аш кардан надод. Ҳа ҷавон, шумо савдош карсаде? Ҳасоб савдош карсаде ҷавон. Голо чӣ 7000 карсаде. 7000 савдо карсаде. Бачаш мода. Не, не, инсоф кун, мана. Як квартал мана. 89 мегирам. 6000 қисир? 6000 қисир. Ани гови дугуна биёр даст 79 касидан дар бозор. Ҳозир дар шикамаш дора? Боқа рафтагӣ нест. Дугуна зо буда дӯстон. 79 касидан надостода. Телефон чанда? 990 19 78 метавонед занг занед харидорӣ. Шираш чиқа? 7 литр шир дошта. 7 литр шир дошта. Ман ҳамин дута ғуноҷин тӯй ба тайёр ба гуфти соҳибаш сенздаҳ ним 13,700 сомонӣ дута амона. Ҳарчам ҳамқад. Ҳарчам ҳамқад. Бира ҳаваи шумо барвақт дини беги умдед, я? Бира ҳамин кор будед, я? 13,700 дута. Ани гови Фармонқурғон чанд шуди Фармонқурғон? 3200 сомонӣ. 3200 сомонӣ. Мана дӯстон. 3200 сомонӣ. Дутара 10,5 ҳазор касидам. Дутара 10,5 ҳазор. Ҳоҷи ино чанди савдо шудан? Гови ҳаштмоҳабуғузи якта зоидагира 8000 касидам. 8000 сомон. Гови ҷудо базеб. Ани ғуноҷин 4800. 4800 сомонӣ ман. Мана бачаи Иркутск ба салом. Мана. Мана дӯсто. Не ғуноҷини кал буда 6000 кардам. Ба фикрам бо рафтагӣ нест. Гусола ҳоле. 6000. Рақам телефон. Рақам телефон мегӯя ё намегӯя? Ҳамон ки занг дозанам. 790 85 85. Аз Зарафшон. Мана мо омадем чанд шуд? Чандаш кард бозор? 6.5? 6.5 ҳазор. Ғуноҷин. Ҳоли ёша ин. Як сола шуд дига ё не? Як сола. 6.5. 2.52 درصد. تلفن کلون میگم چه 5000 شد. به فکرم از سمنتال پراد از سمنتال افغانستان 5000 یعنی قناجین 5300 5300. یعنی گوی قسم 7800 کسرن عبازه 7800 سوم پویدگی نغزه فر بیچم مایل مایل اکو 7800 کردن. هر همین گوی 11 کرد. اینش بغوز بوده. اینش بغوز بوده یک قسم هر دوشی 11 کردیم. این چند شده با نرخش 82 کرده. همه طرفه گارانتی داشتن که یکم خیلی عیبش نیست. همه خورد بخور همه چیزش نقص بغوزه 8.5 کرد. یعنی گوی چه باشه 8.5 هزار بچه‌ش نه بچه‌ش نه تقریبا عیب شده 8.5 هزار. یعنی نوجینی سرخک 8.5 کرد. اصلا یعنی سرخ هم باشد که بازه بوده. اینا همه سمنتال هن. یا از سمنتال داشتگی هم. همینا 6.5 کسی هن. سمنتالچه و بوسولچه میده میده. همه غناجینه نه؟ سه تا غناجین. سه تا غناجین بوده. تلفن رقمش چنده؟ 827 74 75 74 75. میتونید زنگ زنید از چوی نمود گوساله‌چه زیبا خریداری کنید. خدا خواهد آینده دارن اینا. اوه همش نغز هم. چنده فسانم بچه چند میشه؟ هر دوشه؟ 6.5. Гибрид. Телефон чанда? 92 822 16 50. Метавонед занг зад, харидорӣ кунед, дӯстон. هر دوازده کسی. دوازده هر دوشه. Ин буқачиро 6000 кардам. Бачаи Фармонқурбон, мана. Номтон чӣ буд? Ғолиб. Мана, Ғолиб шоу. Дуем ҳамин бобои базар базар мебарам ин бозор ба. Аво вой хуно, гӯсола чанд шуд? 4500. Мана, гӯсола 4500. 4000 каси. 4000 каси. 2800. 34 ба надоде? Нарак буде. 34 ба надоде. 3400 сомонӣ. 34 метр, 33 метр, 33 نی. 33 نی باشد تد گرم. ما 33 نی من من Ин солхоро 1800, 1850 кард шудам. 1800, 1850. Қушқорчо чанд шидан? Ҳардуш дунима? Дар якдигар 2500 шикаст. گوش کنه شما یکی هم خیلی انصافا هم کار کردی اگر من نگاه شد کار کردم انصافا یک چی بگید شما ما شما برچی خلاص علی ما ما ملغت شما چی بگید نمیخوام معقول نیست. بله بله. Ҳасташи 44 гуфтода. Баракиши? Чоруним ҳасташ, барака кард. Усто ҳамроз, чанд шудан ино? Ино 29 шукара. 29, ҳарш қушқора на? Қушқорчаи фасон 29 шукара ҳарша. 100 кам 3000. Вай бозор буқҳои калон калон овара, ин бозор аки барачаро овард. Ёве дигире, ёве дигире. Қушқор 2700 кас. 2700 кас. Ин ду қушқор, иниш 21 кара, иниш 28, дӯстон, мана. Қушқораи поизигӣ. 28, 21. Ин бозор барро камтар нисбати дигар бозорҳо зиёдтар. 6000, ҳамин чортро 6000 кард. Очи бача буян ҳамаш. Дуто бо ду бачаш 6000 сомон. Яки барачаи фасон фасон, солуқаи базеб. Чанд шуд қушқор? 2000, 2000 кардам қушқор. Ина қушқораи фасони тағоим чанд шуд бошине? Ҳардуша? Ҳардушу 7500 кардам. Мана дар шохош гардам, ина 7500 ҳардуш. Уи. Мана қушқорбарро ҳамин андоза 1300 сомонӣ, мана, дӯстон. Бозор, ин бозор камтар гӯсфандҳо нисбати дигар бозорҳо зиёдтар. 1300 сомонӣ кардам қушқорча. О, 21, мана. Э Нурали. 21. Ин солхо чанд шудан? Ҳар душа? Ҳар душ 3,5 ҳазор кан. 3,5 ҳазор. Ина чанд тизои диги бошине? Чор то панҷ тизои диги. Ки аст соҳибаш? Шоҳи мардон. Мана қушқорчиро бозор овардан бехабар аз шумо. Бо 21-аш карсодиям бо. О. Шоҳи мардон дида хапи шумо гӯсфандтон овардан. Ҳамин қушқору солиқо 16 17 хел харидам. Ҳамин нарх савдо мешавад ҳамин гӯсфандо. 48. Кудум сав дошта? Чанд шуда ин? 41. Ҳар 41 кард. Қушқор бозор 41 кард. Ай бараш чанд шуда? 1550. 1550. برای به خودم. Чанди барои фасон? Ҳар ду 6,5 ҳазор, ҳар душу 6,5 ҳазор кардем. Не гужоан ино? Шастки ду. Мана дуюми шастка мардуми молпарваранд. 6,5 ҳазор дута қушқори фасон. Меҳмоно аз дигар ҷо агар хоҳед қушқори фасон харидорӣ кунед, ҳатман дуюми шастка рӯзаи ҷумъа мешавад бозораш. Омада ҳамаш қушқори фасон бисёр меояд. Ин бараш чӣ? Ин шумо нест? Абдуҷаббор, ин чанд шуд? 37 надоде. 37 надоде. Ана Абдуқаҳор пипои шуморо гирифтадам писарча бозор овардям. Чанд шуд ҳоҷи қушқор? Чанд? 22. 26. 22. یه آدم 3000 گفتن. Ани қушқораи фасон фасони 33 37 ҳар хел савдо шуда. Ҳараш отдельно отдельно ҷудо карда нарх аст. Обычно 33 37 савдорам шудааст. Ҳамаш калон калон. Сем хел қушқор хар бошад. Дигар телефонҳо ҳай занг мезанед харидорӣ меорад. Рақами телефон чанда? 766 35 35. Метавонед занг занед дӯсто. نگرفته. Туфлиёш вайрон шудиян. О, чорухор ҳолиш карданд. Ани қушқоро ҳамаш 15 савдо шуда мана. 15 савдо шудиян. یه رسمون بیار حکیم جو. 15 савдо шуданд. Инор чанд кас аст будиян? 37 надоданд. Ҳоҷӣ қушқори ҳисорра мана. Касм кори деҳқонбобо баракати аз Худованд. 37 надодиям. Вақти хӯрданаш. Ин ҳисорӣ будааст. Ҳисорӣ тоза. Ин ба гуфти ҳоҷӣ фақат як доруш намерасад. Дори кордомитсин. Ҳамин гулиш меомад, худо хоҳад дег меҷумонад ин. О. Ин буд дӯсто барои шумо андаке навор кардам. Наворам каме тӯлонӣ шудааст дӯсто. Меҳмонои канал ҳатман дар канал обуна мешавед, лайкҳоро мезанед то ин ки видеои мо пурбинанда шавад. Дӯстони азизи мо боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Мани ака асалфурӯши худам дар вазми 60 кило дар Душанбе ҷои якумо гирифтам. Медали тилло мана. Номтон? Сафаров Шӯҳрат. Ин кас ҳам хел оддиам гардан ки лекин Воқеан як растшон дидагӣ будам дар Фейсбук, ҷои якум гирифтиям. Сафаров Асалчӣ мана. Ҳа дӯсто, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Бо мана тарбузи ахираш мондига, не ки арзон будааст нисбати дигар ҷо. Дигар ҷо сетаи даи, ин якон панҷташ даи фурӯхт содиям. Касм коршон баракати аз Худованд. Ҳа боқӣ сарбаланд хонобод бошед.